растаниҳои серғизо ва барои саломатии инсон хеле фоиданок ба шумор меравад, ки то солҳои 80-уми асри гузашта дар ноҳияҳои Рӯшону Шуғнон ва Ишкошим ба таври васеъ кишт мекарданд. Арзанро дар ноҳияи Шуғнон пинҷ ва дар ноҳияи Ишкошим пут мегӯянд. Кишти арзанро ба уҳдаи сокини ин деҳа Қодиршо Гулмирзоев вогузоштаанд. ин деҳқони соҳиб таҷрибаву коркушта аз хурдсолӣ ҳамроҳи падараш ба кишоварзӣ шуғл дошт ва мегӯяд, ки то солҳои 70-ум дар заминашон арзан мекоштанд ва хӯроки асосии хурду бузург атолаи арзан буд. Бе иловаи шакар ҳам ин хӯрок бомазза ва серғизо буд. Аммо баъди солҳои 70-ум арзанро кишварҳои собиқ ҷамҳури шӯравӣ ба Бадахшон интиқол медоданд ва деҳқонони маҳаллӣ аз кишти он даст кашиданд. Вақте ки мутахассисони барномаи ҷонибдории инкишофи иҷтимоии манотиқи кӯҳистони Бунёди Оғохон кишти эҳёи дуввумбораи ин растаниро ба ман пешниҳод намуданд, ман онро бо хушӣ пазируфтам. Дар ин қитъаи замин 3 намуди тухмиро кишт кардам, ки як намуди онро аз волусволии Шуғнони Афғонистон ва 2 намуди дигарро аз водии бартанги ноҳияи Рӯшон бароям дастрас намуданд. Ҳамчунин аз тамоми асбобу анҷоми зарурӣ барои кишту кор таъмин карданд. ҳиссаи замини ман инҷо омагӣ аст 19 ҳисса. ман 12 ҳиссаи ина имсол ба муносибати агар гӯям истиқлолият ин як навоварӣ шуд, ин як эҳё шуд. кишти арзане ки мо солҳои сол аз ин дигар соф дур мондем. имсол инра кишт кардем, як гурӯҳ ташкил кардам. ҳозир кишти ман сабз шуда истодааст, сабз шуд, ба воя расида истодааст. ҳозир баъд чанд рӯз дар инра дарав мекунам. ана ин кишти навади баҳори ҳисоби фарҳанги деҳқоние ки мо доштем. ана имрӯз инра мо эҳё кардем. 3 намуди тухмии арзанро барои мо барномаи ҷонибдории инкишофи манотиқи кӯҳистон овард. якта намуд аз урусволии Афғонистони Шуғнон, як намуди тухмии сафедаки бартангӣ, як намуди дигар ваям сурхи бартангӣ аст. мумкин аст бартанг бошад. вай овард. лекин инкишофи ҳамун сурхи бартангӣ боз назар ба ҳамун урусволии Афғонистону тухмии сафедаки бартанг фарқ мекунад. расиши вай агар дида истодам, ин расиши ин тезтар аст, лекин вай камтар мумкин дертар аст. кишти арзан кори саҳлу осон нест. аз рӯзҳои аввал ки ба замин мепошанд, дигар ҳамарӯза бояд онро нигоҳу бинамоӣ, зеро тухми арзан хеле резаву сабук аст ва эҳтимол дорад ки онро шамол барад ё тӯмаи паррандагон мегардад. аз ин рӯ то тухми арзан сар аз замин набардоштааст, шабонарӯз ба нигоҳубин ниёз дорад. ман имсол инра сар кардам. ин бисёр серкор аст, ин бисёр меҳнатталаб аст. мумкин аст боиси ҳамин кишта дигар дар ҳамин мамлакатҳои мо кишт накарда, мумкин партофтанд. нигоҳубинаш ҳам мушкил аст. кишт кардан 3 бор ина ҳамин замина қулба мекунӣ, 3 борира мегардонӣ. замин тамоман бояд қоқ шавад. қоқ шуд, баъд инра тухм мезанӣ. ана инра тухм мезанӣ, тухмша ама мехел рейг қатӣ мезанӣ. лекин чихел дигар зироат тухм мезанӣ у хел не, ина баъд намерасонӣ. инҷо дар як гектар 18 кило дар кор аст. инҷо 12 ҳисса барои ман овардан 283 кило ҳамин қадар тухма. ин ҳоли расондан бисёр мушкил. ба магам қадамҳои тез қадӣ мезанӣ ва инра тухм мезанӣ рейг қатӣ. баъд инра мола мекашӣ. мола яъне чапар мекунӣ, аз қафои худат мегирӣ, 2 нафар ӯра мекашад, инра мола мекашу. баъд раш мебандӣ, рашбандӣ мекунӣ. ина ҷӯй намешавад, рашбандӣ мекунӣ. баъд инра чунон об метиҳӣ ки мон замин хок наҷунбад аз ҷояш. яъне ки бисёр тухмои майда майда дорад, инра мегирад мебарад. сабз шуд, сабзонди инра. баъд навбат об, ҳафта як бор инра об медиҳад. агар ҳаво хунуктар бошад, ине ки гарм бошад, ки замин қоқ шаваду бо об талаб кунад, бо об додан мумкин аст. алон мутахассисони соҳаи кишоварзии барномаи ҷонибдории инкишофи иҷтимоии манотиқи кӯҳистон ва оилаи Қодиршо Гулмирзоев ба ин қитъаи замин бо чашми умед назар меандозанд ва мунтазири он мебошанд, ки заҳмату талошҳояшон барои эҳёи дуввумбораи арзан ҷомаи амал мепӯшад ё на хайр. зеро нашъу намои минбаъдаи ин растанӣ ба иқлими фасли тирамоҳи кӯҳистон низ сахт бастагӣ дорад.